рӯзи ханда яке аз ҷашнҳои ба расмият нашинохтае мебошад, ки онро дар тамоми дунё ба ҳар нав таҷлил менамоянд. бархе бар он ақиданд, ки 1 апрел сараввал дар Ҳиндустон ва Рими қадим чун оғози баҳор ҷашн гирифта мешуд ва муносибати соли нави баҳорӣ маҳфил, базму гаштугузорҳои шӯхиҳомезро баргузор менамуданд. ба ин муносибат дар муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дастаи хушдилон ва ҳозирҷавобон ташкил карда шудааст. асосан донишҷӯёне ба ин гурӯҳ ҷалб карда мешаванд, ки қобилияти сурудхонӣ, актёрӣ, зарофатгӯӣ, раққосагӣ ва ҳазлу шӯхӣ карданро доранд. мақсади ташкили гурӯҳи мазкурро дар бедор намудани завқи донишҷӯён ва зарофатгӯӣ медонанд. мақсади баргузор ва ташкил намудани чорабиниҳо аз он иборат аст, ки яъне ба фарҳанг рӯ овардани ҷавонон ва қадршиносӣ кардан ва ҷалби ҷавонон ба самти фаъолият ва санъат аст. аз он ҷумла дар назди шӯъбаи кор бо ҷавонон ва донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров 15 нафар аъзои маҳфили хушдилон ва ҳозирҷавобон амал мекунанд, ки дар ҳама чорабиниҳои донишгоҳ онҳо фаъолона иштирок мекунанд ва ҳамавақт аз тарафи роҳбарияти донишгоҳи давлатии Хуҷанд бевосита профессор ҷӯрзода ҷамшид ҳабибулло дастгирӣ карда мешаванд ва дар ҳама чорабиниҳо фаъолона иштирок мекунанд. дастаи хушдилони донишгоҳ дар якчанд озмуну чорабиниҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ҷойҳои ифтихориро соҳиб гардиданд. аъзоёни гурӯҳи мазкурро донишҷӯи духтарон ва донишҷӯи писарон аз факултаҳои мухталифи донишгоҳ ташкил медиҳанд. онҳо барои фароғат ва истироҳат бо ҳам сарҷам шуда қадам мезананд ва барои сайр кардан ба боғҳои фарҳангии шаҳр мераванду ҳазлу шӯхӣ менамоянд. این شیری کی میگه وقتی خاله اونده انی ما هم میگم انی گو های میگم خام نکردم. миёни мардуми мо низ одат шудааст, ки 1 апрел мардум бо ҳам ҳазлу шӯхӣ намуда маҳфилҳои ханда барпо менамоянд. дар донишгоҳ низ ба муносибати рӯзи ханда бо ширкати ҳаҷвнигорону балзгӯён маҳфилҳо сурат мегиранд. дар ин рӯз дастаи хушдилони донишгоҳ бо нишон додани саҳнаҳо на танҳо дар толорҳои факултаҳо, балки дар ҳавои кушод таби ҳозиринро шод мегардонанд. ҳамасола байни муассисаҳои олии касбии кишвар озмуни хушдилон ва ҳозирҷавобон баргузор мегардад, ки дастаи донишгоҳи давлатии Хуҷанд низ дар он иштирок менамояд. асосан мавзӯъҳо аз ҳаёти донишҷӯён, лаҳзаҳои дарсӣ ва ҳаёти мардум интихоб мегарданд, мегӯяд сардори дастаи хушдилони донишгоҳ. мо ҳаракат мекунем, ки ба мавзӯъҳое, ки ҳар рӯз дар ҷомеа шуда мегузарад, масалан лаҳзаҳои дар дарс шудаги худамонро, дар вақти дарс шудаги мавзӯъҳои худамонро мегирем, ҳазлу шӯхӣ мекунем. гурӯҳи мазкур аз 18 нафар иборат буда дар як қатор озмунҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ аз қабили маҳфили мазҳар, зарифон ва ҳозирҷавобон иштирок намуда дар байни дигар муассисаҳои олии кишвар ҷойҳои ифтихориро касб кардаанд. Мустафо Нурлоев, Тоирхоҷа Обидов, Фурӯғ.